салом мухлисони барселона ва канали барса тиҷи. Ин ҳафта каталониҳо бо шикасти аввалини худ дар мавсими имсола аз дасти Юлиан Нагелсман ки роҳбарии Бавария Мюнхенро дорад бо ҳисоби 2-0 рӯбарӯ шуд. Ин аввалин рақиби воқеан беҳтарин барои дастаи хави буд ва маҳз бар зидди чунин рақиб буд ки мо мехостем бубинем Барселонаи ҳозира то чӣ андоза арзиш дорад. Аслан барса хело дилпур ва ҷолиб менамуд, хусусан дар сеяки аввали ва охирӣ, вақте ки онҳо бояд ҳадди ақал 3 маротиба фурсати хуби голзанӣ доштанд, аммо Педри ва Левандовски ки одатан дурахши зебо доштанд натавонистанд муваффақ шаванд. Бавария бозиро чунон ки мегӯянд дар ифтитоҳи қисми дуюм ба фоидаи худ кашид, вақте ки аввал Эрнандес аз партофти кунҷӣ гол заду, сипас Лерой Сане рақибро бори дигар дар ҳолати ногувор гузошт. Аллакай бо ҳисоби 0-2 Педри вазифадор буд ки фосиларо кам кунад, вале боз фурсати хубро аз даст дод. Агар дар Лигаи Чемпионҳо даста бо як ғалабаву як шикаст бозӣ нишон дода бошад, дар Ла Лигаи Испания бошад онҳо вазъи хубтаре барои худ сохтаанд. Нахуст дар даври аввал онҳо муқобили Райо Валикано мусовӣ бо ҳисоби 0-0 ба қайд гирифтанд, вале дар бозиҳои баъдӣ даста бо хубӣ имтиёз ҷамъ оварда дар мавқеи дуюм ҷойгир шуд. ҳафтаи гузашта каталониҳо дар сафар Кадисро бо ҳисоби 4-0 мағлуб сохта буданд ки он ҷо ҳам футболбозони хати ҳамла якдигарфаҳмии олӣ нишон дода буданд. аллакай шӯру шавқи рақобатҳои чемпионатҳои аврупоӣ тезу тунд шуда истодаанд. На ҳама топ дастаҳо мавсимиро бо барор оғоз карданд. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва тамошои бозиҳоро ҷолибу диданӣ созед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди барсатиҷи. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бозии навбатии Барселона муқобили Элче баргузор мешавад. Каталониҳо барои ба худ омадану рӯҳияи позитивӣ ба даста бахшидан кӯшиш хоҳанд кард ки дар майдони худ ғалабаи комил ба даст оранд. баъди ғалабаи ногаҳонии Кадис дар Валидолид шогирдони Франсеско Родригес ягона дастаи дар Ла Лига боқӣ монданд ки ғалаба накарданд. агар ин бозиашонро муқобили дастаи як сару гардан боло аз онҳо ба назар гирем, пас тахмин карда мешавад ки онҳо боз то охири таътили байналмилалии моҳи сентябр дар ҳамин вазъ боқӣ хоҳанд монд. ягона бозие ки дар он Элче имтиёз ба даст овардааст ин муқобили Алмерия буд ки бо ҳисоби 1-1 мусовӣ анҷом ёфт. дар он бозӣ даста имкони ғолиб шудан ҳам дошт, вале гуфти гапо корашон омад накард. рақобати Барселона ва Элче шоми имрӯз дар Камп Nou соати 19:15 бо вақти душанбе доир мешавад. сармураббии дастаи Барселона Хави пеш аз бозии имшаба дар пресс-конференсия иштирок намуда ба саволҳои рӯзноманигорон посух дод. сараввал ӯ қайд кард ки ман бисёр хушҳолам ки Гави бозингари асосии мо бо даста тамдиди шартнома намуд. новобаста аз 18 сол доштанаш Гави бозии мутобиқ ба сабки моро нишон медиҳад. ӯ насли имрӯзу фардои футбол хоҳад буд. баъдан сухан дар бораи бозӣ баргашт. мо новобаста аз натиҷаи дигар бозиҳо, масалан дербии Мадрид, бояд ин бозиро ғалаба кунем. ман то ҳол аз бозӣ бар зидди Бавария нороҳат ҳастам. вақте имкону шансҳоямро мебинам, мегӯям ки ман бояд ғалаба мекардам. хайр, кори шуда шуд. акнун мо бояд самаранокии бозиамонро бештар гардонем ва аз имконҳо бе ягон иштибоҳ истифода барем. футбол идома дорад. мо болои хатогиҳо кор карда истодаем ва ҳар рӯз дар тамринҳо охири ҳамларо месанҷем. ман боварӣ дорам даста қобили мағлуб сохтани дилхуд даста аст ва барои ин мо бояд бо голҳо дар табло исбот кунем. мақсади мо ҳам ҳамин асту дар роҳи бартарафсозии хатогиҳо ҳастем. ҳамчунин дар ин давр ду дастаи мадридӣ ба ҳам меояд. атлетико Мадрид ва Реал Мадрид. ҳарчи шуданаш мумкин ва ба ҳамин хотир Барсаро мебояд ҳатман дар ин давр ғалаба ба даст орад, то дар ҳолати шикасти Реал ба садри ҷадвали Ла Лига барояд. барои ин ба Хави ва бандаи ӯ муваффақият хоҳонем. умедворем ҳама чӣ ба фоидаи даста анҷом меёбад ва мавқеи даста боз хубтар мегардад. ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. то наворҳои баъдӣ тансият бимонед дӯстон.